интернет табини. Интернет табини буберез. Интернет табини ки немисол ҳозир соати 6:12 да субҳ медам. Мақсад мисол 6:12 да субҳ медам ав. Хоб ана то бояд ки мақсад дар соати 6:30 бояд аз хона берун шавад. Лекин намоза мисол мардум мумкин дар соати 7 бихонад. Там 6:12 ки аввали вақте дар вақт бихонш. ҳамон вақти намоза, яъне вақти намоз дуромад. агар анамра бубинда, шумо бубинед. Агар бинед ки ҳозир мисол мактаби шумо дар соат 1 агар дарс шавад, агар аввали вақта пешина соати 12:40 агар бигад, ба ҳамин вақти ҳаминҷа нигаҳ кунед. Ҳамин чизо ҳам осон шида. ҳамин чизоро барои мо шумо со як бор ёдам чи хуб кардагиам. дар ҳамин меҳнату хароҷоти бисёр сахт мешавад. агар бинед ки ҳамон бошад иҷозат, дар он аввали вақт хонш дурусте. масъалаи закса ҷудо карданда, агар ба шарте ки закса шумо ҷудо кудину, дар закс ҳамин хел калимаи бошад ки мисол ҳамон ҷумлаи бошад ки ана менависанд ку дар ҳамон хатти, яъне шумо бо ҳамин одам дигар яъне хоҳиши зиндагӣ надоред. ҳо бале мегӯед надоред. ҳамин имзое ки дар ҳамон мекунед дар ҳамин ҷумла, ҳамин хелаш як талоқи боин. яъне як талоқи боин мешавад. талоқи боин ай талоқи мақсад сареҳӣ талоқ дорему, ана мо ӯ талоқи боин дорем. сареҳиш агар калимаи талоқ бигӯед, созалака бигӯед талоқ кардам. иҷа як талоқ мешавад, иҷа никоҳ зарурат надорад. бо ҳамин як огӯш гирифтан, як салом кардан, бо никоҳ барқарор мешавад. фақат се талоқе ки дар дасти мардак буд, як шансиш рафт. худое накарда агар ягон борига ду талоқ кунӣ, ба якта бо пирӯз мешавад. барои ҳамин и ҳозир яктае ки закста ҷудо мекунед, як талоқи боин мегӯянд. ана аллакай як ҳисоби шанс рафт, вале дар ин никоҳ мекунед. ҳам занака бо маҳр додан дар кор, як бигем $100 я $150 бо дар дастиш метӣ. барои маҳр шуд, баъд айнав шоҳид барои никоҳ мекунед. не агар ба шарте ки ана ягон хуни ҳамон мисол ба и гӯштҳои хӯрда агар арараш нашавад, ака ба наздик буданаш и гӯшти ҳалол ҳаром намешавад. аку ҳавли чие? ба ӯ ҳавлиши чӣ намешавад. баъд агар ба шарте ки ба як корча майда кунад, ба як тавар майда кунад, анаиш нодуруст. лекин наздик будан шунда мақсад ӯ ҳаром намешавад. ҳоҷи аз савол дигар дорам. ҳамин переводи қуръона хундагӣ будам, переводи куллива сегӯяд ки марде ки мисол як зан мегирад, ду зан мегирад, худованд гуфтааст ки серона як зан байни якум зан дуюм сеюма як нигаҳ кардан наметунед шумо. мисолга ҳамин марде ки дуюм зан мегирад, уре хича дам гунаҳгор мена ҳисоб мехӯрад бадбанда. мисолга вақте ки ҳарша як нигаҳ кард серона наметунад, уре бигем ба як гуноҳ мехӯрам, ҳамта ҳисоб мехӯрад. бародармон мегӯяд ана одаме ҳаст ки ду зан мегирад, се зан мегирад, гуфта ки байни ҳамоно мақсад адолат карда наметавонад. оё на тона мақсад ба гунаҳгор мешавад метавонад. мақсад дар мард ояти қуръонда 2, 3, 4 омадааст. вале агар ба шарте ки худованд дар охири оят мегӯяд фаин хифтум алла таъдилу фавоҳид, агар шумо ба шарти хавф баред ки дар байни 2, 3, 4 адолат карда наметавонед, ба якташ кифоят кард. ба якташ кифоят. лекин мурод аз адолат, бародарони азиз, фақат дар адолат дӯстдорӣ намедорад. мисол одаме ҳаст ки дуюм зан мегирад, ина
дар байни занҳош пайғамбар Оишаро дӯст медошт. Гуфтанд киро дӯст медошт? Гуфт Оишаро, агарчи дигар занҳош ҳам дар никоҳш буд. Зеро дӯст доштан дар ихтиёри одам худаш нест. ҳамин байни ҳамон ду зан ё се занда якташа дӯст медод. ин дӯстдорӣ аз ҳисоби бародари азиз мегум ӯ дар ихтиёри ту нест. ӯ худаш ай ҳамон ҳисоби зан, хизмати зан, эҳтироми зан пайдо мешавад. برای این در عدالت ایش نمیدونه، لیکن در عدالت شب گذرانیشون میدونه. این شب در اینجا، شب در اونجا. بعد مسئله تامینات خوراکش، تامینات لباس، تامینات جای زیست، اینا باید رعایت شود. بعد دمی یک خونه ممکنه دزن؟ نه، ممکنه نیست. یک خونه نیست، مثلا 3-4 کمناتا دورات سه وانه. اگر با شرط علاهیده باشن و اجازه علاهیده باشن. خیلی خدای مهربان باز هم میل محبت اونو بدیم زیاد زیاد یه بعضی مسئله و مسائل انشاءالله در اینجا گفته شد. برادرایی که سوال کردن خداوند بازم محبت و میلشون زیاد کنه که سببی باز شنیدن چندین برادرها شد. خداوند عاقبتمون بخیر، ایمانمون به سلامت و الله مهربان همه ما و شما را در پناه رحمت قسمتش نگهبان باشه.